ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон техника, чӣ маҳсулоте ки барои реклама кардан дорем, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp, имо, экранмода роё кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навбораи квартираҳои кредит аз территорияи Душанбе, Рӯдакӣ, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухтар, Рӯдакӣ, Ёвон, Кӯлоб, Данғара ва дӯстон азиз территорияи Душанбе. ва ҳастаи заминҳои фурӯшиам ҳастай. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира аз шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон, яъне ки аз бисёр ҷо ҳастай. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин дар кор мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза боша 121 сомонӣ аст. навора сар мекунем. марҳамат, рафтем. Дорои азиз, даъват кардан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед. ҳа итаҳот ина кора бинед бародор, ина ҳама боро ҷамъ мекунан, ина ҳам бародор ора ҳама айқафои кор муд. Ина бо гаражи точка доштанисида. Салом алейкум созем бачоте. Тоҷикистон обод мекунем, Тоҷикистон моро месозем. мо дар куҷое бошем, фақат ба ёди зану фарзандмон мешем, ба ёди ватанмон мешем. Сарбаланд боше, хонобод боше, ина бороро бинед бародор. И ягон ҷое веш нест. ина тоза айдарони кор ма ба шумо барномаро гирифтем, ина бародор ора кор кардем. Сарбаланд боше, лабай бачо, лабай. ина салом алейкум, ина бародарои тоҷики мас. Ассалому алейкум. Басак, тинга кор кор. Зиндагӣ кор бора кор. Зинда боше. Сарбаланд боше, мо бо шумо мефахрем, ҷавонмардои тоҷики миёна мустаҳкам баста барои ватану барои зану фарзанди хумо кору меҳнат. Сарбаланд боше. Зинда боше. як муширана. Тамом. Зинда боше. ина бародароро хамошона мемонам. Танҳо шумо занг задам. Сарбаланд хонобод боше. ина бародарои азиз, бинед, сарбаланд боше. ина кор ора рафтеста. ширкати Бахтиёр дар хизмати шумо аст. ина тамоми чиро бор мекунам, зои мекунам. ина сарбаланду хонобод боше. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм квартираи фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон, ки тариқи кредит ва фурӯшӣ. квартира қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, назди птитса фабрика. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин сохтмон айни ҳол рафтеса дар сеюм ошона. хоб, пеши мактаб, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозор ҳамаш дар наздикиша. дӯстони азиз, об, свет мешавад пайваст, канализатсияи шаҳрӣ дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош ҳастай. духонага квартира ҳастай, ки 51 квадрат, нархаш 185 сомонӣ. сехонага квартира ҳастай, нарх 70 квадрат, нархаш 250 сомонӣ. ва ҳастай бо духонага 48 квадрат, нархаш 175 сомонӣ. хоб, мешавад ки тариқи кредит 60% супорем ва мондагиша дар давоми сохтмон майда супорем. ин хела мешавад. маблағашро яъне ки суми мондагиша фақат дар давоми сохтмон. гирдванашда ҳамаи чизҳои лозимӣ аст. сохтмон айни ҳол дом уже рафтесай. хоб, нархоша гуфтам, духонага 51 квадрат 185 ва 48 175 ва ҳастай 70 квадрат 250 бо хай қачон муомила мекунен. якумаш рақамҳои вавилон, рақамҳои 44, рақамҳои соҳибаш, думаш рақамҳои вавилонашам 99, ахираш WhatsApp-ам дорад. доми замонави аст, ҳамаш қоидави. ягон саволотон, ягон маълумот агар хоҳем фаҳмидан, ҳамин рақамҳода занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ҳам сумакӣ, ҳам кредит, бо метавонем тариқи телефон маълумотша гирем. лайкҳоро фаромӯш накунем, дӯстони азиз, гузорем ва навори моро то охираш подписат кунем. агар ягон реклама дошта бошед, марҳамат сурат маълумотшо додем, мо рекламаи хуб мекунем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар болошаҳри Душанбе, яъне ки тарафи 9 километр тарафи Роғуниё. обшин болошаҳри Душанбе 9 километр тарафи Роғуниё. 8 сотиқ замин маҳсулот астае, ки гирдванаш полни худ фундаментош гирдвана рехтагӣ тайёр. хоб, гирдванашда одамо зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, об ва свет аст, обша мегзаронем. хоб, свет ҳамсоёд ҳастай. фундаментои гирдаш рехтагӣ, ҳуҷҷатош туғри аст. дӯстони азиз, сертификат ҳамаш ҳастай. нархи замин бо рубл астай 650 000 рубл бо муомилаам дорад. тоқа якта рақамҳои Россия, ки рақамҳои соҳибшудаи рақамҳои WhatsApp шуда, рақамҳои Россия промой ва 650 000 рубл нархи замин бо савдо дорад, сертификат дорад. 8 сотиқ замин, шаҳри Душанбе, болошаҳр, тарафи 9 километр Роғуниё. хоб, кадоми шумо агар кадом маълумотша нафаҳмида бошед, ки мо хато фаҳмида бошед, шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд.
ҷош ҷойи хубе мега диван аст одамо зиндагӣ доранд. Дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд ки аз тарафҳои 9 километр замин мурад. Ина ба шумо замини хуб соҳиб шуда срочно сум дар кураем. бо арзон карда метавонед худи ҳозир занг занед маълумотоша гирен. ва дӯстони азиз, аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст дар комментария нависед. Агар ки мо ёфтем дар видео оянда пешкаш мекунем. навори моро дар WhatsApp имотон подписка кунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабизда. обшим шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабиз 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ аст. дӯстони азиз ки об ва свет иборат аз дудар хона, веранд, подвал, кухни, баня дарушта. гирди хона маҳкам нест. ҳуяй хоб нархаш 120 000 сомонӣ аст бо савдо дорад. хоб хай ҳамаш қоидави аст дӯстони азиз. хоб 20 метр дур мегад аз пеши хона, мақсад ки об ва роҳи калон ҳамаш ҳастае. хоб марҳамат дӯстони азиз, ин рақамошон аст, рақамои Россия WhatsApp доранд. Кадомиш бода аз шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабиз ки хона ки лозим бошад, марҳамат занг занем. хонара бисёр сохтмонш кардаги аст, баъзе корош мондаги дига ҳамаш кардаги тайёрае. худи ҳозир занг занем ва маълумотша гирем. лайка фаромӯш накунед гузорен. навора дӯстони азиз то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биям ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метаҳем компания Ака Бекзодро. и Ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ дорад ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московская аялобуҷ омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд гарантикатӣ. хоб мошинашон мошинаи комфортни, чанд навъ мошинаи люкс доранд ки худтон вибрат мекунен. ҳар рӯз рейс доранд бардор. имина ҳар рӯз рейс доранд ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Ака Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқу саломат бурда меоранд ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаша ба калом мегиранд, худашон мекунанд ва соқу саломат бурда меоранд. ду та рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дазда ҳам имо ҳам WhatsApp дорад. компания Ака Бекзод марҳамат, шахсоне ки дар Дако бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медиҳем, марҳамат занг занед. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно дар территорияи Душанбе, райони Чоркорон. дӯстони азиз, обшим айшар 2 километр мега дур астае. Душанбе, райони Чорякорон, мақсад ки аями тараф 2 километр дуртар. бо маълумотои пурраша тариқи телефон мегирем. 6 сотиқ замин масоҳат астае ки 3 дар хона фундами тақрибан рехтагӣ астае дӯстони азиз ва замини ҳамвор гирди варнашта одамон зиндагӣ дорад. 3 дар хона фундами 1 калидор дӯстони азиз рехтагӣ. нархаш 65 000 сомонӣ астае. бо хай худтон мо занг мезанем, маълумотои аниқ ва пурраша аз ҳамин рақамҳо мегирем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона якта рақамае. хоб кадомиш бода ки маъқул боша, ин худи ҳозир занг занед. чӣ саволе ки доред, ай соҳибаш бошед, марҳамат метавонед занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар посёлкаи Наврӯз пушти Молбозор. ҷои беҳтарин. хона қариб ки сохтмонаш уже қариб аст дӯстони азиз, хоб бисёр корош кардагиае. 5 сотиқ замин масоҳат астае ки замини ҳамвор, гирди варнаш маҳкам, 3 дар хона бо деволош бардаштаги тайёр, яъне ки фақат пӯшондан мондае. об свет ҳастае. калидор, баня, ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад. хоб об ва свет мега доимӣ аст, лаби роҳа мега ҷои хубае. нархаш мега срочно 160 000 сомонӣ аст, бо савдо ҳам дорад. бениҳоят нархи арзон кардӣ ва ҳамирам бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон, ахираш 90 WhatsApp, дуюмаш рақамҳои промои Россия. яъне ки рақамҳои 34 промои рақамҳои Россия, дуюма якумаш мегафон Тоҷикистон 90 WhatsApp дорад. 160 бо савдои хубам дорад. ҳамаи маҳсулотош аст бо якам аз шебен, хум ва дигар чиҳо аст. гирди варнаш маҳкам, 3 дар хона, ошхона, баня ҳамаш қоидавӣ. хоб марҳамат занг занед, срочно акада сум дар кор аст, бо муомила мекунам. метавонед худи ҳозир тамос гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавсӣ, центри Гулбута. дӯстони азиз, мо маълумотша мегирем. 1,2 сотиқ мегад, замини қариб 1,5 сотиқ, 1,2. 3 дар хона тайёр кардагӣ астае, кухни, ҳамом, подвал дорад. хона беҳтарин ремонтҳои замонави, телевиз, кондитсионер ҳама чӣ дорад дӯстон азиз.
хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 390,000 сомонӣ бо савдои хуб дорад. 390 муомилаш дар назди хона. خب این نمی رقم‌های مگافونی صاحب شدن کدومش بوده که محبوبتون که باشد مرامت خودی حاضر زنگ زنه بیشتر معلومات پرش از خودشون گیرین. و دوستان اگر شما در خالی خانه‌های فروشی کوارتیر زمین ماشین چیزی که برای رکلام کردن باشه مرامت صورت معلومات شروع کنیم و رکلام میکنیم. لایک را فراموش نکنین. گزارش می‌کنید نوارا تا آخرش تماشا کنین. میگذاریم به هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان سروچنا قرار دارد در شهر دوشنبه در نویای فیردوسی обшим тарафи ориентир дар тарафи южнида фирдавсӣ дохил мешавад. Духонага квартира аст ки дар сеи мошина қарор дорад 37 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни термиз дорад. хона хай барои зиндагӣ 100% омода аст ва сирош нафурӯхта мешавад бо нархи 350,000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам мешавад. خب رقمشون در پایین ویدیو هست. کدومش بودم کوارتیره که معقول باشه معلومات خود حوزه زنگ معلومات بیشترش گیریم. میگذاریم به هشتم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان قرار دارد در نویای حمدانی. دوستان یعنی که مقصد که می سید علی حمدانی ماسکوفسکی نزدیکی استادیون یعنی که استادیونی مرکزی. خب обшив استادیونی مرکزی حمدانی دا 6 сутиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст ки ҳоҷатхона ошхона баня аловхона ва дигар чиздар хонаҳо хай хонаҳои шӯравӣ ки барои зиндагӣ мешавад. дастарош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ бо муомила дорад. об сведаста дарахтони мевадиҳанда ва дусонати дигар чизо дорад. хоб ин рақамҳои телефон дар поини видео нависта аст кадоми шумо даки лозим аст маърамат бо занг занед маълумоти бештар аз худашон гиред. лайка фаромӯш накунед гузоред. میگذاریم با نهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان سروچنا قرار دارد در شهر بختر در 14 میکرورایون پیش مسجد 14 مکتب روسی. دو خانه کوارتیر است که در یکم اشخانه قرار دارد 38 کвадрати метр با обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад. خب доми 7 ошхона аст мега лифт ҳам дорад. евро ремонт аз пеши масҷид мактаби русӣ ва дигар чизо ҳастанд. новостройка дом. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 269,000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила дорад. кадоми шумо ки аз шаҳри бухтар ҳамхали квартира ки лозим аст маълумот худи ҳозир занг занед бештар маълумотҳои пурра ва аниша аз худашон гиред маърамат. میگذاریم با دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر وحدت در گردش دیالوگ دومی 4 ошона. маълумотҳои бештар тариқи телефон. бозор мактаб садиқ дигар чизо дар наздикииш. ду хонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 48 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад. хона барои зиндагӣ соз аст. роҳи калон дар пешаш. бозор мактаб садиқ ҳамаш дар наздикиш. нархи квартира 251,000 сомонӣ бо муомила дорад. кадоми шумо ки маъқул аст маърамат занг занед. دوستان عزیز شما اگر هم خالی کوارتیر فروشی خانه ماشین چیزی که برای رکلام کردن باشه маърамат رو میکنیم رکلام میکنیم. امروز نوار امروزی ما تا ویدیو